салом алайкум тамошобинони муҳтарам, дӯстдорони видео. ҳам ролики шабоза дидум. Брат меги, брат хай ба ҷавобат хали бисёр асабӣ наша. Баъд я видео бача читар кура фақат энергия расход кардан бо энергията ба батл тамон дар корот мешава. Нашод гуфти ма ӯ бисёр гап беҳудан мезанам, аммо нашод гуфти мешинем чақчақ мекунем, нашод батл матл гап нест. Ба вақте ки видео мекунӣ мепартои фақат оиди ҳамун батл гап зан. Ман мисол вақте туда обращение кардам, оиди батлат фақат гап задам. Дига темаҳоро қуш накар. Агар дар дига темаҳо қуш кардам, ҳамун хаям гуфти 15-ум 16-ум любое число матра намекунам. ҳамун худат ҳамун рӯзи 15-ум ман номерома ҳалиш накардам. ҳамун номероай ман ҳеҷ ҷода ба ҷо нашидам. ҳамун номерома хай худат медонӣ. ҳамун рӯзи 15-ум занг зан, мерем дар любое ҷо мешинем, чақчақ мекунем. ягон вайш нест. Ошкоро тамом 100% зинда бошед.